салом алейкум бародарони тоҷик. Дифоъ аз иззат амон. Иззат амонро ба кадом гуноҳ? Ба гуноҳи қалобӣ? яъне чӣ? яъне ки муҳоҷире ки дар вазъияти бисёр вазбин буд, иззат амонро ёрдам кард. бо чӣ фарқ надорад, бо хӯрока, бо ҳуҷҷат пуркунӣ, бо дигару дигар. барои ҳамин ӯ қонуншикан аст. барои ҳамин иззат амон ягон кори террористӣ кард. шумо барои ҳукумати Тоҷикистон барои асосан сабаби иззат амонро бурдатон чист? метавонед ки ошкоро сохти ҳамин тамоми муҳоҷирое ки имрӯз дар либои ҷо садо баланд мекунанд ба монанди ҳамоно метавонед рӯи гап занед дар мисол сайтҳо аст, дар дигар чӣ аст ки ба кадом сабаб, то ба кай иззат амонро маҳкам кардем ки аз муҳоҷиро пул ситонда. барои ҳамин хайр набошам бирен маълиморо маҳкам кунем. маълимо ай талабо пул меситонанд. бирен духтуроро маҳкам кунен, турма кунен. барои чӣ ки ай ҳар як дорушон мефурӯшанд, ай оператсия пул мегиранд. барои раисҳоро маҳкам кунен. заминҳоро мефурӯшанд, барои маҳкамшон кунен. барои ҳукуматиёро маҳкам кунен. барои малисҳоро маҳкам кунен ки гаишникҳо ҳар як ронанда пул меситонад. барои ҳамиро ҳамаи ҳамиҳо гуноҳ карданд. барои маҳкамшон кунен. то ба кай ҳукумати Тоҷикистон чӣ зулм барои халқи худут чӣ зулм меорӣ? барои чӣ? оё муҳоҷирон ҳамватанои шумо нест? ҳозир як кас баромад кардааста буд 9 миллион халқ ёфт хӯрду 1 миллион муҳоҷир наёфт нахӯрд. ҳамин 1 миллион муҳоҷире ки дар берун аз ватан кору фаъолият мекунад, ҳамин 1 миллион муҳоҷир ҳамун 9 миллион аҳолиро мепӯшона. озодӣ ба иззат амон. то ба кай чунин иззат амонҳоро бурда несту нобуд мекунен? як иззат амонро бурден, турма карден. каромат шарифро бурден несту нобуд карден. ҷош ба иззат амон баромад. иззат амонро бурда маҳкам карден. ҷои инда садҳо иззат амонҳои дига мебирояд. ой ҳукуматдорои Тоҷикистон, ба ин халқ зулм накунед. ба ин халқ аҳамияти орзуи халқа бифаҳмед. чӣ мехоҳад ҳамин муҳоҷир? чӣ мехоҳад? коркунои ҳукумат мероянд, гӯяшон аз тарафдорои ҳукумат мегӯянд дар тамоми ҷаҳон муҳоҷир аст. бале ҳаст, инкор нест. тамоми ҷода ҳаст муҳоҷир. на ки ин қадар муҳоҷири тоҷик беқадр аст дар тамоми Россия, дар ягон ҷо нест. муҳоҷирои тамоми дунё ва ё бо як тарзи усули кори худшон доранд. онҳоро ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. барои чӣ муҳоҷири тоҷик ин қадар беқадр шуд? барои чӣ бо полисияи Россия озод мо гуфтугӯ карда метавонем? бо полисияи Тоҷикистон мо ягон сухан гуфта наметавонем?
ё ки ба навор гирем сразу мор шумо ягон террорист, шумо ягон ваҳобист, шумо ягон гурӯҳи 24, гурӯҳи 35, умуман як суханоне мегӯянд ки дар кала ҷо намегирад гуфтаҳои ва ё ҳамин қадар моро ҳамин тарсу кардиянд, бечораҳол кардагиянд ки мо забони гуфтанмонро гум мекунем вақте малисҳои тоҷикро мебинем. халқ худаш роҳша месозад, байни деҳаош худаш роҳша месозад, духтурхонаоша халқ худаш ёрдам мекунад, мактабоша худаш халқ бо дастгирии худаш ёрдам мекунад, дигару дигар ҳамаша худаш халқ мекунад. пас бо халқ бошен, бо мардум бошен, мардума дастгирӣ кунен, даъвои мардума бифаҳмен, садои мардума бишнавен. чӣ мехоҳад мардум? барои чӣ мардум норозист? норозигии мардум ба сабаби норозигии мардум дар чист? дар оне ки муаллимо аз талаба пул талаб мекунанд, духтуро аз бемор пул талаб мекунанд, дигар ҷамоатҳо барои ҳар як справкаву ҳар як коре мешад пул талаб мекунанд, дигару сафорату дигару ҳама ино пул ҷамъ мекунанд, пул талаб мекунанд. ин чӣ? ин пора мегиранд. пас ино ҳамаш чӣ кор карданд? ҳамин гуноҳ карданд. ҳамин қалобӣ нест? оё ин қалобӣ нест? хаем барои ҳамаша суд кунен, барои ҳамаша турма кунен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. салом ба ҳама ҳамватанон. мо аз ҳукумат чиз дорем, хоҳиш дорем ки озодӣ ба иззат амон, озодӣ ба миллат. мо ҷавонон дархост аз мо, аз миллат. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. салом арз мекунем ба кулли мардуми шарифи тоҷик. бетараф набошен дар қазияи бародар иззат амон. аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон талаб дорем ки иззат амонро озод кунанд. Салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ман як нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб менамоям ки иззат амонро ҳар чӣ зудтар озод намоянд. озодии иззат амон ин озодии ҳар як муҳоҷир дар Федератсияи Русия аст. озодӣ ба иззат амон, озодӣ мехоҳем. салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. ман ба ҳукуматдорони Тоҷикистон гуфтани онро дорам ки айҳад назгаронед, бо мардум ихел мубориза набаред. халқи хитона обуруша дар назди дигар давлатҳо пас назанед. дар бораи иззат амон гуфтани онро дорам ки иззат амон ва ҳама он зиндониёе ки бегуноҳ зиндон шиданд, мо мехоҳем ки онҳоро озод кунед. агар шумо ҳукуматдоро на ҳамашон ононе ки зулм ба мардуми Тоҷикистон кардесай, пас освай Тоҷикистон агар шумо муҳоҷироро муҳофизат мекарден, ирӯз иззат амон, каромат шариф ин корора анҷом намедод. азбаски шумо муҳофизат накарден мора, мо иззат амону каромат шарифа қаҳрамон дар байни Тоҷикистон иншоалло эълон мекунем. ва гуфтани онро дорам ки иззат амонро озод кунед. мардуми тоҷик дигар ӯ фанду фребое ки шумо карден ин хел намешавад. иншоалло
мо Бадахшонай, Кулобай, Қирғанай, ҳама Тоҷикистон айҷа. Тамом дига, бас кунед зулмтона, шарманда мешин. Иншолло бовар кунед битонин ҳойран сари вақтай зулма бас кунед ки ба Худо қасам май бари эмоном намезгарам, ай бари виҷдоном намезгарам. Иншолло як рӯз меяз дар дасти мо меғалтем ба ин коротон. Чунки ҳақ бо Худост. Иззат ҳамон ҳақай, мардум дӯсташ медорай. Одамиро Худо дӯст надорай, ҳазор агар гулистон кунай, ҳеч кас дӯсташ намедорай. Одамиро Худо дӯст бидорай, халқ дар пишти ҳама одамай. Барои ҳамон озодӣ ба Иззат ҳамон ва бобои Дона ва дигарҳо. Мардуми тоҷик, натарсен. Ай Худо битарсен. Вақти шумо ай Худо битарсиден, ҳеч кас шуморо ғолиб намеёрад. боқӣ дар амони Худо бошен. озодӣ ба Иззат ҳамон. ва ба коргарои Иззат ҳамон гуфтаниёнро дорам ки кадом мешен ки дар маркази офиси Иззат ҳамон кор кардан. мо иқа нигоҳ кардем, ягонташон видеообращение накардан ки мо бифаҳмем чӣ кор кунем. хай чӣ гуфтанӣ дорам? ҳама мардуми тоҷик бихезен, занака, гулака, ҳама каса бихезен. ба чӣ ба видеоай ба чӣ хеле ба видео мекунен ё ки мерен посольство иҷа уҷа коре кунен ки ҳукумати Тоҷикистон бидонад ки мардум хоб нестанд. Мардум дигар дар ҳаққи худаш дифоъ мекунад. ин ҳуқуқи моа. мо мехоҳем дифоъ мекунем. мо иҷа на ҷиноят кесем, на ҳечи. ман румда ин иқоба мондам барои золимо тарс не. барои он рӯзе ки ман биём ай пеш ма одамое ки мардума зулм кардагиян дар қапи ман бихалтам. барои анао мақсаде. барои нао буздилоро шуморо мо ҳаматона списка кардагим. иншолло бас кунен, чопулусо ай ҳад гузаронден, ай Худо талаб кунен. нахо падару модари шуморо зулм кесанд, совет надорен, ба сатр баришу ҳатто дастдарозӣ ба зани шумо мекунанд, бо шумо бихезен дифоъ кунен аз як золимо. озодӣ ба Иззат ҳамон. ба Худо қасам номус то ҳамиҷаро омадагиай. то чанди зулм мекунӣ, ҳама қадар мардум против то мехезай. дигар мардум айҷоно сер кардагиай. мо иншолло дигар намегузорем ки обрӯи тоҷик паст шавад дар назди дигар миллатҳо. мо як рӯз мием, як рӯз мерем. о шерои нар хутон намегуфтен, ба сари тоҷикои хутон зӯрӣ накунен. мард бошем хезен дар ҳаққи Иззат ҳамон дифоъ кунен. зӯрира дар ҳақиқат мебинем, на ки дар зулмӣ. дар амони Худо.